در نرخ 22990 روبل نه، در نرخ 21500 روبل تا آخری ماه نوامبر میتونه خریداری کنه تلفن ردمی نوت 13 پرو را که راسیت سیاه دارد، سبز و فیولتی. در دری коробкаш бошад чехоли сиёҳи необычный ва инҷа бошад 60 турбо зарядка ва дар инҷа бошад кабел. Дар рӯи экранаш бошад пленкаи заводскои задагӣ 200 мегапиксел основной камераш боз медрони камера качествои камераш бошад вообще ударный сурат мегирад ва бошад фронтальный камера 16 мегапиксел ва се расветка сиёҳ, сабз ва фиолети ва беғайр заи бошад. Телефонро ба нархи арзон харидорӣ мекунед ва хоҳед наушники беспроводно, хоҳед повербанк подарка мешавад. Барои заказ кардан бошад номеро дар рӯи экран метавонед заказ кунед. Ба ҳама шаҳрҳои Россия доставка карда метавонед, ҳамчунин Тоҷикистон ҳам карда метавонед. 3 рӯзи корида мерасад. Инҷа бошад компания Real Avia ба ҳама дунё шумо да билет гирифта метавад Акай Ҳусейн ва шумо агар ки дар номерои рекламдагӣ алоқа бироед дар WhatsApp сурати паспортон равон мекунед ва бошад шумо да электрони паспорт билетона гирифта равон мекунад.